азиз, салому алейкум. Рӯзҷамагитон бохайр бошад. Шумо Умедҷон ва магазини Realfon. Имрӯза видеомо чиқар яблошкаи видео касетаи дидан дошпед кард дар бораи мошингаҳо меравад. Чиқар десем мошингаҳоро иҷода якчанд намуша барои нишон додан барои клиентҳо ай коробка шуй карда мондагӣ ва нархҳои ҳар якташ моделош дар пеш нарисондагӣ ва якчанд вариантҳои дигари дар витринаҳо мондагӣ. Чиқар десем ин витринаҳода якчанд вариантҳои дигарашам ҳастанд. Ҳуй кардагӣ, ҳуй накардагӣ мисол вариант бисёр. Мошинка гуфтигапо коппала, задагӣ, талзадагӣ ҳамаш ва болои иҷода бошад барои истифода бурданашон. Барои ами клиенти гӯяд ки мада мехарем мошинка дар кор нархшай 1200 рубла сар мешавад то 2800 рубларо мошинка ҳастанд. Хай болотар нишонашон те штоби ҳамаш бутовад мошинка ҳама намуди мошинка дарҷа аст. Ай тример сар кардагӣ то профессионали мошинкара ҳастад ва ниёг неоз ма шумо дар нишонтон метиём пештар биёяд та нишонш метиём ниёг не бардори азиз. Се намуд мошинка мешавад. Мошинка асаной мешавад. Мисол ма ба хидам то ҷое ки мисол ами соат давози фурухтасам мошинкаро ба фикри хидам ё ки ба фаҳмиш хидам ба се қисм тақсим кардам. Шумо нам фаҳмотар шавад. Барои фаҳмотар ҷаҳатон мефаҳмам. Аз мошинкаи якум категория мошинкаҳои тример, яъне ки барои кантовка ва барои ришора дуруст кардан ё ки барои ришора гирифтан дохил мешавад. Тримеро яъне ки барои кантовка мошинкаи универсали майда мегӯянд ё ки ва дигар намудаш мошинкаҳо ҳастанд. Мошинкаи универсални ҳам барои кантовка, ҳам барои ришгирӣ мешавад ва ҳам барои мӯи сар мешавад. Мошинкаи средни яъне ки барои универсални ҳам ин тараф ҳам он тараф. Бо ҳаста сеюм категория мошинка мошинкаи профессионални ки толка барои мӯи сар. Барои чи имина мӯи сара бо ҷудо кардам ин барои кантовка намешавад гуфтасам. Ба хотири оне ки ира дандонош калон калонай зубчикош калон калонай ва ба ин мошинка албатта чиз риш гирифта намешавад. Ё ки риша нол гирифта наметавонад. Ба ин мисол ин десен чиқи зубчикош калон калонай ана мошинкаи тримера зубчикошон ё ки чиқи майда майдай дидесен ана хеле мошинкаҳо ҳастанд ва ҳама намуди размерҳои мошинкаҳо дариҷа ҳастанд. Агар ки шумо дар кор бошад мошинкаҳо ҳама намуди размер шумо вобаста аз он кадом намудаш дар кортон бошад шумо дар куҷо будантон фарқ надорад. Хоҳед дар Тоҷикистон бошед, хоҳед дар Москва, хоҳед дар Россия, дар любой ҷо куҷош да бошед доставка гӯед доставка равонтон мекунем. Агар магазин омадан хоҳед магазин мегӯед. Барои рақамҳое ки мисол шумо заказ кардан мехоҳед рақамҳо дар рӯи экран ҳамин рақамҳода муроҷиат мекунед ва барои заказтонро қабул карданатон оператор ҳам заказтон менависен заказтон қабул мекунад. Ва агар гӯед ки суратҳои мошинкаҳо роӣ ки ҳатман шумо да мошинкаҳоро сурат гирифта равон мекунед кадомаш махфуз бошид ҳатман ҳамонро мегирад ба шумо ба почта Россия. Агар Россияда бошед ба почта Россия равонтон мекунад. Агар дар Тоҷикистон бошед ба самолёт равонтон мекунад. Но ба чӣ хел ки шумода удобни бошад. Ва дӯстони азиз ниёг кунед биём я намуд мошинкаҳои ай ҳама арзонша нишонтон метиём. Мошинкаи ай ҳама арзон 1200 рублай ва чиқар десен мошинка скорс дорад. Мисол скорс гиром мекунед инҷа индикатор дорад чанд фоиз заряд доштанаша нишон метиҳад ва инҷа бошад ҷои зарнаш бошад Type C. Ва ма албатта тавсиятон метиҳем ки бисёртар агар ки мехоҳед мошинка гирифтан хоҳед мошинкаи тример ҷои зарнаша Type C дор гиред. Барои чи именно Type C ба хотири он ки ҳаст баъзе мошинкаҳое ки мисоли хеле зарарникшон комплекти худшон мебурад лекин ин Type C монда намешавад. Ва ин агар ки зарарнок вайрон шид ё ки клетчи чи ҳодисае агар дар зарарнок шид ин дига истифода бурда наметавонед. Ям зарараш тамом кард Аллоҳу акбар. Ва ин мошинкаҳоро хубиш да чия масалан ҷои зарарнок вайрон шид ин хелеш ҳаст ку ҷои чизаш чион дорад ҷои зарарнок Type C кабел вайрон шид як кабели телефони хеле хати телефони ҷурат хати зарараш мебинӣ зарараш 3 рӯз 4 рӯз то я ҳафтара мебарад. Мисол ин ниёг кунед ина индикатор дорад ирам ҳама чиз сенсорш мисол дарҷа метавад чанд фоиз заряд доштанаша ҳамаша нишон метиҳад бо скорсаша нишон метиҳад зарядша хамонданаш қати ҳамаш ана иношам бошад ҳамин хел ҷои зарнокш Type C вақте гиронш мекунӣ ирам индикатор дорад фақат дар таги нияи ранги сенсор наметавад экран надорад фақат хиратар метавад лекин ирам масалан чӣ мегӯянд индикатор дорад. Ин мошинкаҳо аллакай чӣ мегӯянд як бор майда майда нишоншон дода буро ай пеш майда майда нишон дода мебурояд шумо дидесен 1200 рубл 1250 рубл ҳам майда майда нишон метиҳад кадом мошинкаи махултон мешавад скриншот мекунед ҳамон скриншот кардагитона шумо мегиред чикор мекунед WhatsApp-да мепартонед бачаҳо шумода ҳатман равонтон мекунед кадомаш махулш ин аози оссе махулш чиз стопка скриншот карда бигӣ ҳамин чиза ва мошинкаҳоро ҳамаша мебинӣ айни болотар бигӣ айнҷа бигӣ айн қисмати боло бигӣ майда майда ҳамаш метавад қисмати боло будагиош ина нархошон десен дар пеш нарисондагӣ 2800 2700 2300 2000 рубл ини 1990 ини мошинкаҳо хубиш да чия хубишон дар ҳамин ки мошинкаҳо ҳам звукшон пастай барои гӯдакҳо зур мешаванд яъне ки гӯдакҳои на 5 моҳа 3 моҳа 2 моҳа гӯдакҳоро овозаш мишад намекунад
вақте ки мӯи сарша гирифта мехоҳӣ овоз мешад намекунад ва хубиш ҳамея ки ин дар комплект дута батарейка дорад. Мисол ҳам батарейкаш ҷудо мешавад ина ва батарейкаи дигариша боз запас дорад. Завои батарейкаи запасноша истифода мебарад дар мошинка. Мисол мошинкаи хуб аст, звукш паст аст. Универсални исо. Ино универсални исо мешаванд, ино профессионални, айни ино бошанд тример. ва нархошон ҳам дидин ҳамаша рақамҳое ки дар рӯи экран дидин ҳамин рақамҳоро муроҷиат мекунед. ҳатман бо шумо дар оператор оперативни ҳамаша мефаҳмонад. Ягон ҷои нофаҳмош нест. Худо хоҳад ба забони тоҷикии худ ҳамаша мефаҳмонтон бемор меоен ай магазин харидор мекунед. Агар магазин мо находед, адресои мо шаҳри Москва, метро Бутырский, торговый центр Зелёний, ай выходи 4 метро мебуред. Магазин ҳамарӯзу аз соати 10 саҳар то соати 10 бегара кор мекунад. Мебиёед ай магазин худтон проверка карда харидорӣ карда меред. ва ногуфта намонад ки дар магазин мо албатта авиакасса ҳам ҳаст. Авиакасса ҳам метавонед ки истифода баред. Авиакасса реал авиа нархҳоро ба нархи дастра шумо нависта мекард. барои муроҷиат рақамҳо дар рӯи экран аст. 25 371 0388. ҳамин рақамҳоро муроҷиат мекунед. ҳатман шумо дар оператори ки авиакасси билетҳои дастраста барои шумо нависта мекард. куҷои дар билет дар кор тамошо ёфта мекардон ва худо хоҳад соғ саломат мерен мебиед. ва ибордар мо хам мисол хеле ши қатимо мисол кор мекунем сарф кардаги кор мо қатимо най мисол авиакасса қатимо ҳама чизош иншоалло ба дили прай касое ки мисол анҷа мо билет хайлагем ё ки ягон мошинка хайлагем бардори ки ӯз мортам шукайсен дар комментария нависен дар канал обуна шуда монешто ки мардум комментария вақте шумо менависен мардум мебинам ки ҳа реально ҳам хеле чиз буда масалан сад мо видео ҳам кунем сад мо видео ҳам партоем лекин агар ки бо шумо гап мезанем вақте ки шумо комментария менависен мардум бисёртар бо боваришон бисёртар мешавад. яъне ки ба дастгирии якдигар шумо ҳамаш бо хуб мешавад. раҳмат калом барое ки видеоро то инҷа тамошо кардем. видеода лайк монед, дар канал обуна шуда монед ва бо то видеои дигар худо хоҳад бо ҳам суҳбат мешавем. хати шумо буд Умедҷон ва магазини Реалфон. раҳмат ки видеоро то инҷа тамошо кардем.